салом алейкум ба тамоми мухлисони варзиш. Инак имрӯз 31 декабр хеле ки медонед соли навай аз саҳар то инами соати 5 дар ҳамаи зали Комил Боимуродов яъне тачфайтер мусобиқа гузашт ва Комил Боимуродов ай бародармон прасиданем ки оиди ҳамин мусобиқа имрӯз чӣ хел гузашт. салому алейкум, раҳмати калон бачаҳо шумода ки ҳамавақт катимоне дастгирӣ мекунем. мо чемпионати говидам гузаронда будем, омадем дастгирӣ кардем ва ина чемпионати ҷумҳуриявӣ гузарондем ки охирон рӯз буд ҳамин солда. ҳака бо аз соли 2018 мусобиқаҳои нав ҳаракат мекунем ки беҳтарин мусобиқаҳо беҳтарин варзишгароро ба дигар давлатҳо бурда результатҳои ҷои якумро биёрем. Гап нест бародар, оянда дар плано чие мақсад ай баромадаи хитон? ҳозир нақшаи мо кати даҳумда бояд ба шаҳри Дубай равем, дар он ҷо як моҳ сбор мегзарем, машқ мекунем, тайёр мешем. чемпионати большой шлем меша, мировой турне ба кимоно, ҷуҷитсо баромад мекунем бачаҳо кати шогирдо кати. баъди вай бо 2 ҳафтаи дига сбор мегзарем, 2 таи дига международни турнир мешава. международни турнир ки откритияи тамоми давлатҳо метавонанд биён баромад кунанд, дар он ҷо баромад мекунем, дар шаҳри Фуҷейра мегзара. ва баъди вай омада тайёриҳои сахт дида ба чемпионати ҷаҳон ки $1 миллион призовой фонд чай аз 3000 то $30,000 тақсим мекунанд ҳар як спортсмена якум дим сеюм ҷода. ҳаракати мо ака бо бавай шай ки мақсад масъалаи финансда вазбинай мери баромад мекунӣ бо хела раҳат ҳуй меша. Хуб Комилҷон брат, имрӯз ай кадом шогирдит яъне мақсад результати беҳтарин худат даволни? имрӯз шогирдои ма бигем 40 нафар зиёд баромад карданд дар чемпионати республика. ман хела хирсандам ки хела зиёдаш результатҳои беҳтарин доданд. кадомиш ки натонист опыт гирифтан, ҳаракат мекунанд ки мақсад караи дига бо ҷои аввалро гиранд. ман зих намешавам, барое ки кадомиш бой доди опыт мешава шона бо ҳаракатшон зиёд меша. кадомиш ки дам гирифт, сачокӣ кард, барои вай бо мотиватсия мешава ки дар неши сахттар машқ кунад. бачаҳое ки биридан ман гап надорум, ай тараф федератсия туҳфа кардем шона бо ина кадомиш ки якум шид як мотиватсия дига ки мақсад хонагиҳошон гуфтанд ки мо шуморо ба мусобиқаҳои дига давлат роӣ мекунем. мотиватсияҳои бақувват дорем. тоҷикистон ободия, мақсад любой тамоми ҷаҳон метавонем рафта баромад карда
барои ҳамин ҳама возможност ҳаста истифода бурдан дар кора ки парчамонро бардорем дар ҷои аввал. гап нест бародар. ва дар охир як чизи интересне пурсиданем. имрӯз хеле ки медонӣ бои Ҳабиб гузашт, оиди ҳамо чӣ гуфтанӣ? мо ака аввал гуфтем ки Ҳабиб мезана, барое ки ҳамин весш проблема буд. гуфтем весша ганяд кина, усш проблема нестай. И карад зур ганяд кард весша буромад, гап нест. Короче, ягон кас бигем хеле боварӣ надошт ки и хеле ҷамъ мекунад, барое ки соперникаш баъди бигем ки Ҳабиб дам гирифтан 2-3 бой гузарондагиай. Ҳабиб 2 сол дам гирифт, буромад хеле бой нишон дод. Ака ҳама уже боварӣ дорад ки пояса бояд бигира. ҳай гап нест Комилҷон брат, омадаги солои навкатӣ ва бародаро подписчико интизор шаве, насиб карда боша баъд аз соли нав бо кадрои мошин мешаванд дар канали UGP Ҷавлон TV бошем бародаро.